Соня азизанам як намуд материала хостум барои шумо нишон диҳам. Ино 1 метраш 50 сомон будай, дранг дора. И грязнорозовый бад бо дора сери. Ай метонед шумо халат тайёр кунед, метонед барои болои диван покрывал, ҳамчун плед бо тайёр кунед, бо чӣ? Ина ози сачоқ кардестиян аз ин тайёр. Барои ё паҳни хушрувай чандай барӣ? Барошон 1.70 ози дигари рангшам нишон метиҳам. И ҳам халати мужской метавонӣ тайёр кунӣ, ҳам женской. Ина марҳамат агар дар кор бошад нависе доставка дорем. Ин видеора ман аз корвон ба навор гирифтагиам. Аз тарафи пажарка 0 дарвоза 1 ряд. Метавонед хутон бо омада аз наздик бинед. Анаи ранги дигаршай. Болотовия ё намедонам, ё серия. Болотовия рангош. Ина қафоша бинед хе. Худаш мулоим. Ино нағзиш яки мисол пад намезана. Чӣ намекуна.